салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад таҳқиқ ва баррасии садамаи ҳавопаймои Boeing 737 парвози 522. бисёре аз шумо медонед ки ҳар як ҳавопайморо халабон инсоне идора мекунад. имрӯз парвози ҳавопаймоеро таҳқиқу баррасӣ мекунем ки ба қавле ҳавопайморо шабаҳ ё призрак ё арвоҳ идора кардааст. 14 августи соли 2005 ҳавопаймои Boeing 737 ширкати ҳавоии Helios Airways парвози 522ро дар масири Ларнака Афина Прага анҷом медод. дар ҳавопаймо 121 мусофир қарор дошт. баъди ҷойҳои худро ишғол кардани мусофирон дар соати 9:07 дақиқа ҳавопаймо аз фурудгоҳи Ларнакаи Кипр парвоз кард. 4 дақиқа баъди парвоз халабон ба нозири маркази ҳаракати ҳавоӣ ба алоқа баромада хабар дод ки дар ҳавопаймо корношоямии системаи кондитсионерҳо дида мешавад. муоширати халабон бо нозири маркази ҳаракати ҳавоӣ то соати 09:16 дақиқа идома ёфт. баъди ин алоқаи халабон бо нозири маркази ҳаракати ҳавоӣ қатъ шуд. дар соати 09:24 дақиқа ҳавопаймо дар баландии 10350 метр дар масири муайяншуда парвоз мекард. дар соати 9:35 дақиқа ҳавопаймо ба минтақаи масъулияти нозирҳои маркази ҳаракати ҳавоии Афина ворид шуда ба зангҳои заминӣ посух намедод. дар соати 10:16 дақиқа нозирони маркази ҳаракати ҳавоӣ ба роҳбарияти парвози 522 ба алоқа баромада хабар доданд ки бо парвози 522 алоқа баромада наметавонанд. онҳо ба масъулони назорати ҳавопаймо ва ҳарбиҳо хабар доданд то ҳавопайморо пайгирӣ карда ба онҳо алоқа бароянд. дар соати 10:20 дақиқа ҳавопаймо аз маркази радиомаяки ҳамаҷонибаи азимут гузашт ва таҳти назорати халабон дар ҳамвории уфуқӣ дар наздикии фурудгоҳи Афина парвоз мекард. дар соати 10:29 дақиқа парвози 522 дар наздикии фурудгоҳ парвоз карда пеш аз ворид шудан ба минтақаи таъиншуда барои фуруд як манёври қатъшуда ба самти радиомаяки ҳамаҷонибаи азимут анҷом дод. дар соати 10:45 дақиқа парвози 522 мебоист мувофиқи ҷадвали муқарраршуда ба фурудгоҳи Афина фуруд ояд. дар соати 11:05 дақиқа ду ҳавопаймои рафткунандаи F-16 нерӯҳои ҳавоии Юнон ба ҳаво парвоз карданд. онҳо бояд ҳавопайморо пайгирӣ мекарданд. дар соати 11:23 дақиқа рафткунандагон ё ин ки истребител аввалин алоқаи визуалии худро бо рейси 522 анҷом доданд. дар ҷои халабон касеро намедиданд, холӣ буд ва халабони дуюм эҳтимолан дар ҳолати беҳушӣ қарор дошт. тақрибан соати 11:49 дақиқа дар борти парвози 522 дар курсии халабон як нафар дида шуд ки мехост ҳавопайморо идора кунад. чунон ки баъдтар маълум гардид, дар баландии тақрибан 11000 метр ёрдамчии мусофирон Андреас Продрому дар сари рули парвози 522 нишаста буд. ёрдамчии мусофирон ё ин ки стюардесса бо сабаби истифода кардани дастгоҳҳои ҳаводиҳӣ аз ҳуш нарафтааст. дар соати 11:50 дақиқа сӯзишвории ҳавопаймо тамом шуда мотор ё двигатели тарафи чап аз кор монда ҳавопаймо якбора ба тарафи чап гашта ба самти шимол парвоз мекард. тақрибан соати 11:54 дақиқа Андреас Продрому ба ягон кӯшиши халабони ҳавопаймои F-16 барои ҷалби таваҷҷӯҳи ӯ посух надод. парвози 522 ба самти шимолу ғарб парвоз мекард. ҳавопаймои рафткунандаи F-16
аз паси ӯ парвоз карда масофаи худро нигоҳ дошта ба борти самолёт нигариста нафареро бе истифодаи дастгоҳи ҳаводиҳӣ диданд. дар ҳоле ки ҳамаи мусофирон аз дастгоҳи ҳаводиҳӣ истифода мекарданд. ин як мӯъҷиза ё ин ки дар сари рул инсонею чизи дигаре нишаста буд. дар соати 11:54 ва 18 сония сабткунандаи овоз паёми зеринро аз Андреас Продрому гирифт. садои шубҳанок калимаҳои «Mayday, Mayday, Mayday» ин парвози Helios Airways 522 Афина аст гуфта такрор мекард. баъди чанд сония ибораи «Mayday, Mayday» бо овози хеле ором гуфта мешуд. аз соати 11:59 рейси 522 тақрибан ба масофаи 2000 метр фаромад. нафари дар сари рул буда ҳавопаймоҳои рафткунандаро дар паҳлӯи ҳавопаймо пай бурда бо дасташ ба онҳо ишора мекард. халабони ҳавопаймои F-16 бо дасташ ишора мекунад ки аз пайи ӯ то фурудгоҳ равад. Андреас ҷавоб медиҳад, аммо ба ҳавопаймои рафткунандаи F-16 пайравӣ намекунад. дар соати 11:59 20 сония парвози 522 бо фаромадан ба самти ҷанубу ғарб гардиш медод. дар соати 11:59 ва 47 сония мувофиқи хабари сабти ҳолатҳо мотори тарафи рост дар баландии 2159 метр аз кор монд. ҳавопаймо фаромадани беназоратро давом медод. дар соати 12:03 ва 32 сония парвози 522 ба теппа бархӯрда бар асари зарба чанд метр ба боло парида якбора поин рафт ва ба қабати кӯҳи 2 километр дуртар аз деҳаи Грамматика тақрибан 40 километр шимолу ғарби фурудгоҳи Афина ба кӯҳ бархӯрда ҳамаи 121 нафар дар ҳавопаймо ҳалок шуданд. шӯрои амният ва тафтиши садамаҳои Гретсия сабабҳои суқути парвози 522-ро таҳқиқ кард. тавре дар ҷараёни тафтишот маълум шуд, сабаби суқути ҳавопаймо беэҳтиётии муҳандисони ширкати Helios Airways будааст, ки пас аз санҷишҳои заминии кабинаи ҳавопаймо барои мустаҳкамӣ гузаргоҳро, ки фишорро дар кабина танзим мекунад, ба ҳолати автоматӣ нагузаронидаанд. бо вуҷуди ин ба хунукназарӣ нисбат ба нозирони ҳаракати ҳавоии Юнон, ки дар экранҳои радарҳо парвози 522-ро мушоҳида карда кӯшиш накарданд, ки бо халабонҳо робита барқарор кунанд. ҳамин тариқ нозирони ҳаракати ҳавоӣ қоидаҳои бехатарии ҳаракати ҳавоиро вайрон карданд. чунин баён карданд коршиносони ҳавоӣ. онҳо инчунин кӯшиш карданд, ки истеҳсолкунандагони ҳавопайморо дар суқути ҳавопаймо айбдор кунанд, ки бо вуҷуди ҳодисаҳои шабеҳи паст кардани фишори салон дар ин модел камбудиҳоро бартараф накардаанд. инчунин маълум шуд, ки қаблан низ ин модели ҳавопаймо бо чандин сабабҳо айбдор карда шуда буд. Helios Airways дар вебсайти расмии худ эътироф кард, ки ҳанӯз дар соли 2004 дар ин ҳавопаймо мушкилоти фании ин гуна мушкилот дошт. ҳавопаймо озмуда мешуд, аммо коршиносон гуфтанд, ки ҳавопаймо дар ҳолати хубе ҷавобгӯ ба стандартҳо қарор дорад. аммо дар рафти тафтиш маълум шуд, ки мусофирони ин модели ҳавопаймо борҳо ба коркунии ширкати ҳавоӣ аз хунук будани ҳаво дар ҳавопаймо шикоят карда буданд. билохир дар натиҷа бар зидди раҳбарият ва кормандони хадамоти заминии ширкати ҳавопаймои Helios Airways айбҳои расмӣ эълон карда шуданд, ки ҳавопаймои онҳо ба стандартҳо ҷавобгӯ нест. ҳисоботи ниҳоии тафтишот 4 октябри соли 2006 нашр шуд. 20 апрели соли 2012 4 корманди собиқи Helios Airways, ки соли 2006 муфлис шуда буданд, директори генералӣ Димитрис Пантизис, сархалабон Янкос Тиоменов ва сармуҳандис Алан Ирвин аз ҷониби додгоҳи Афина дар боиси марг аз хунукназарӣ гунаҳгор дониста шуда ва ба муҳлати 10 соли зиндон маҳкум шуданд. ҳама сабабҳои парвози 522 таҳқиқ карда шуд
ба ҷуз нафаре ки бедастгоҳи ҳаводиҳӣ дар сари рул нишаста буд. бо сабаби дар ҳавопаймо набудани ҳаво ва истифода накардани халабон дастгоҳи ҳаводиҳиро то ҳол ин парвоз ҳамчун парвози шабаҳ ё арвоҳ ё призрак шинохта мешавад. мардум бар ин ақидаанд ки ё ӯ инсон набуд ё инсон дорои қобилиятҳои ғайриоддӣ буд. хайр дӯстон, ба ҳамин навори мо ба охир расид. ҳама фикру ақидаҳои худро дар комментария нависед. то наворҳои баъдӣ.